Ӯ треки тайёр кардастен, ӯро намехонед, значит? Ӯ реп нест, ба фикрам, не репай ӯ да ягон нигеру хеле хичи яги нест репеш. Сини сол қати чӣ Як қати? сини сол қати хита. Сини сол қати ма бобошоно. Сабаб дӯстӣ қати Карлион буд, ки шумо дис назадем қати бачакҳои ятим дар хези авлод? Фити қати Шон МСра акаи Саид нависагиай, фитои қати акаи Саида акаи Саид нависагиай. Ай реп то ин рӯз ягон сомон кор кардаген ё ин ки не? 50 сум, 40 сум, 20 сум да. Ягон каса раш студияро нишон додаги? Барои шуморо ралик наздика ё ки нави КМС? Клип Карлиона нигоҳ карде, на? Да, конечно, да, конечно. Дис дар барон қабул кардагиан ва ҳамин чиз аз нигоҳи шумо чӣ хелай? Салом, дӯстон! Агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғафз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедшавии пӯст ба назар мерасад, ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудани ҳастед, пас ба шумо гиёҳҳои табиии Асоф Савдо кӯмак мекунад. Доставка ба Москва ва дигар шаҳрҳои Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Салому алайкум, ака Алиҷон. Ва алайкум салом. Назар, ака, саломатӣ? Шукр, раҳмат. Сози хуби, Алшерҷон? Раҳмат, ака. Настроеният маълума, ки ҳама тенҷа. Ава чама как нада. Ачкиё гуфтаед, ака, дар то дастояги. Ака Алиҷон, ҳазор раҳмат, зиндаву сарбаланд боша, ки даъвати моро рад накарде дар Ава ча барномаи мо Алшерҷон иштирок кардед. Ҳазор та че 500 таш басай. Шер, зинда боша, ака. Якумин саволи мо, агар махфӣ набошад, соли таваллудтон чанд, ака Алиҷон? Ман пажмон боз бугум, бовар намекунам. И савол барақас буд. Талхай. И савола медонӣ чӣ ба гирифтам, ака? Дар комментариё навиштам, ки э, я мардак калони суз. Пад ай мардак калон, ай ту бача ёшда мумкин майда боша. Ай мардаки калон. Соли таваллуди ма 18 октябри 1993 сол. Яъне охири 93, қариб 94. 93 сол. Фаҳмо, акаҷон, ҳазор раҳмат. Чӣ сабаб шуд, ки би аввал яхе одамода бигем, ки шумо ғайр аз актёрӣ реперам ҳастед, то есть репам Бидем. мехонед? Бидем? О. Ӯ треки тайёр кардастен, ӯро намехонед, значит? Ӯ реп нест, ба фикрам, не репай ӯ. Ха, Ӯ фарқаш хеле ҳам эстрадай, ҳам репай. Хай, папти Фарқаш чӣ рекламаш охе? кунем, о. Фарқаш ая музика боша, уже реп. Хай, ҳо, репер, как репер ози, ҳо, савол. Боз любой ча реп гуфтесен. Хай, ба фаҳмиши мухлисои реп ёзира. Баъд дальше. Ака Алиҷон, чӣ сабаб шуд, ки шумо репер шидем? Сабаб медонед, чӣ сабаб шид? Сабаб и буд, ки аввал ман мухлиси реп шидам. Аввал ман мухлиси реп шидам, мухлиси. Якумин репе гӯш карда кӣ буд? Рости гап, Исмаил буд, тоҷикбача, якумин репе, ки ман гӯш кардагиам. Баъди ҳамо, баъд гудак будем, хайда, пацан будем. Баъди ҳамо реп гӯш кардем, баъд Абада биромад, Абада раба гӯш кардем. Мухлиси реп шидем да, дига дис шапак исусу буд. Мухлиси реп шидем. Оста оста, оста оста гӯш карда, гӯш карда, гӯш карда, ошиқ шидем. Баъд ошиқи репҳо гӯш кардем, хай, оста оста. Баъд сабаби и репер саволи шуд. асосии ту, сабаби репер шидан чӣ буд? Ами студияи айтим қарибай ҳамсоя буд, бобошка, братишка буд. Студия ӯй кард, ҳамун завқи реп ки буд, ошиқ кишидем, гуфтем, хай, биё ку мо ҳам я бисанҷем, хунова чӣ мешава. Ба реп хондем. Ин ҳам як сабабаш. Ба реп хондем қати Йоген. Ҳама хеле сар кардем якумин трек репа. қати Йоген буд? О, официально реп якум хондем, бировардем MP3, қати Йоген буд треки. Чӣ хеле шуд, ки қати Йоген як якбора фит? И ами гуфтам, ки оста оста, оста оста, баъд ман мухлиси Йоген шидам. Фаҳмидӣ? Мухлиси Йоген гарени, хай, гӯшаш мекардам, зур мехонд. Хай, то ҳозира гӯш мекунам баъзан трекоша. Ҳами сабаб шид, ки мухлис ҳамун студия ӯй шид. Баъд мо рафтем, мухлиси Йоген ки будем, ҳамин чиз дастур нашид мода. Рафтем, Йогена кофтем, ёфтем, хая, чақчақ кем қатиш, овардемш студия. Ба ман гуфтумаш, ки Ёқуб, мақсад, брат, хай, ман завқ дорум, як трек намехонем, якта наменависӣ, бихонем? Су гап нестай, гуфт. Гирифт историяи хидма, даже нақлш кардам полный, навистак треки ҳардмона навистак, даромадем, хондем, трек хит шид. Аму якум треки ма шид. Ишқ ошиқ чӣ мехоҳӣ? О, номи трек Ишқ ошиқ чӣ мехоҳӣ, Гарени беспощадно хит шид. Фаҳмо, ака? Реально, да, ягон нигеру хеле хит шид, яги нест репеш. Ия дадах надора, бародар ҳаминҷа шидага, шӯхӣ мекунем кам-кам қатил ҳамастер, ҳамон дад шӯхӣ дорем. Фаҳмо, ака, дар айтим ака Алиҷон кира калонтар ҳисоб мекарданд? Сини сол қатӣ, чӣ қатӣ? Як сини сол қатӣ. Сини сол қатӣ ма бобошоно. Вообщем нафареро ки ҳама ҳурмат мекард ва гапоша гӯш мекард, то есть ягон сухане мегуфт, ҳама мегуфтанд ки ҳо, правильно. Ҳам хеле одам бидаки ихе на ҳама гапоша чӣ мекарданд, уҷа ҳама дахил чӣ буд, ҳам хеле одами мо не, ма қатӣ чизи ма қатӣ ки ман гӯш мекардам, любой гапша ҳо мегуфтам, и акаи Саид буд, Элон буд, ки ҳақиқати гапа мегӯяд, бачаам хеле кунед, хеле накунед. Уҷа баъд ҳама как сама по себе мегӯянд ку, ҳам хеле мекарданд, як хел одам гӯш намекарданд, як хел одам хай гапша ҳо мегуфта намекард, ҳам хе ма калон ҳамура медонистам, ба ақл ба чӣ да. Фаҳмо, ака Алиҷон, бигем шумо қатъи реперо баъди реп хондантон шиносию дӯстӣ пайдо кардем, правильно? Сабаб дӯстӣ қатъи Карлион буд, ки шумо дис назадем қатъи бачакҳои айтим дар Хези Авлод? Не, сабаб дӯстӣ, мисол, якум ма қатъи акаи Далер, яъне Шикоршиву Карлион ҳардем дӯстӣ пайдо кардагим аю группа. И сабаб набуд, ки байни мо дӯстия, байни мо дӯстӣ буд, уво мезаданд ку дист. Ма просто рости гап, мара да ҳамун дисто намегуфтам, биё трам бихон андеграунд, фаҳмидӣ? Мара намегуфтам бачакҳои айтим, ки биё ака трам бихон қатишон. Ҳамин буд сабаб. Як мумкин мегуфтам, мумкин ман мегуфтам, ман желание доштам, мехондум, не ки намегуфтам. Ҳамин ҳисоб баъд хидмам ман истодум, фикр кардам, баъд нам брачкорам хай гуфтам, ки ака чӣ дар кор, хай дигар ам хе ман нахостам байни ҳамин маву ягон кас и хеле бошад, ман ҳама қати якум да мақсад. Мехонем дигариш. Агар мехоҳед дар шоттон 30 сомон кор кунед, дар ссылкаи зери видео буда медурем, регистрация мекунем, запись экрана карда дар ҳамин рақамҳо равон мекунем. Ай худат боварӣ дорӣ, беҳтарин шансҳоро барои ту Паримач метиҳад. Чӣ сабаб шуд, мақсад, чӣ хел пул ё ки инсони хуб буданат, ки ака қатъи Шон хонди, қатъи Абада хонди, багем қатъи ситораҳои реп фит кардӣ? Ин чиз барои бисёриҳо шояд то ҳозира орзу бошад, қатъи нафарро трек кардан. Рост, ма қатъи Шон МС ай мақсад чанд сол пеш, мисол, шинос шидагем, рафтомад кардагем чанд боро, хай чанд сол пеш будак. Баъд ам хеле просто гуфтам, ки ака ам хеле фит, я ду се бор гуфта будамш, гуфт мекунем, чӣ ба не, гуфта буд, ки мекунем, мекунем. Ҳама хеле як рӯз ая ҷо ая ресторан хестем, як шав, рост гап, рост студия рафтем, дар пеш компютер шишт, нависе савод, ман фарёд кард, гуфт, гуфтум чо кард, яка чо мекунӣ? Гуфт ам хеле, гуфт трека запись кунем, хай гуфт фита е, гуфтум гап нест яка, ҳамуҷа баъд. Агар хато накунам, Шон якум треке ки дар айтим хон, қати шумо хонда. Якум трек дар айтим хичидагия. Бале, бале. Текстое ки дар репотон мехонен, хито менависед ё ки не? Як хелша худо менависам, бисёрша акаи Саид нависагия да, як та нимташа худо нависагиям, бисёрша акаи Саид нависагиай. Фити қати Йогена худиш нависагиай, Йоген нависагиай, фити қати Шон МСра акаи Саид нависагиай, фитои қати акаи Саида акаи Саид нависагиай, фитои қати худум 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 нависагиай. Барои чи ки ман намегум, мақсад, ман наметонистам, ман дар маъқул буд, ки репои ба мазмун бихонам. Акаи Саида мегуфт, Элна мегуфтам, ки ман бинавис ака, менавис, мада любой намуд текст ма менавис, ҳамо ака менавис. Фаҳмо, ака. Чӣ хеле мо медонем, ай актёрӣ хай шумо даромад ёфтаген, ай реп то ин рӯз ягон сомон кор кардаген ё ин ки не? Не. Ягон сомон? Ай реп ягон фуромӯш кардагим. А не, ҳо, хайра нагем, ҳамеша ман 50 сум, 40 сум, 20 сум да. Ягон каса райстидера нишон додагӣ? Ай реп мумкин ҳамун валҳақ мехаридам, брачко меомадам, қати як аз миказ ягон хит кумам, текст менависем, ягон кас да, ба худо. Дар ҳама қадар. Фаҳмо, ака. Дар кӯчаи он кас акаи Олег, бигӯем, Олег ники шумо дар реп буд, акаи Олег гуфта салом мекунад, барое ки ман шоҳидам, Мирзо гуфта беҳад бисёр мегӯям. То вақте дар кино иштирок кардана, любой кас акаи Олег гуфта салом мекард. Мешинохтанд? Ҳозирам, ба худо, бисёри одам Олег мега, бисёри одам акаи Олег соз. Бахшиш, акаи, ник дар сар чӣ хел омад, Олег? Олег ника ҳамон вақти фити қатиё генда дар ҳамон квартира шиштагӣ будем, баъд ҳамон текста ёги нависеса буд, ба ман гуфтам, ба ника чӣ мемонем, гуфтам, фаҳмидӣ, ман гуфтам, Алик монем, чӣ монем ника, гуфтам. Баъд ҳама хе ман гуфтам, Олег чӣ хеле ки Ёген гуфт, ҳо, гуфт, Алик, Алик, Палик хеле чизо ҳастанд, гуфт, Олег, гуфт, беҳтара, гуфт, Ёген гуфтак да. Баъд гуфтам, тамом, Олег мемонем. Баъд ҳам хе номон қад ки совпадать мекунад, Олегиш мондем, тамом. Фаҳмо, ака, таланти актёрии шумо бениҳоят хубай, бигӯем, дар ҳамаи нафарое ки дар интернет ролик мекунанд, кино мекунанд, ягон чи съёмка мекунанд, эмоцияро шумо правильно подавать карда метавонед. Шумо дар ягон ҷо актёрӣ хондагиен ё ин ки ҳавас доштен, в общем? Ҷои зурш омад. Рости гап, ман дар ягон ҷо хондагӣ нестам, ягон чи ғайри мактаб, мисол, дар ягон донишгоҳ, понишгоҳ ҳечи хондагӣ нестам, актёриам хондагӣ нестам. Ҳавас ай кӯдаким буд. Ай кӯдаким дар мактаб ами актёрӣ мекардам, ба телефонҳои 6300 съёмка мекардам, ягон байда хонда, ягон киноро, ами кинои тоҷикиро тамошо мекардам, гарани мехостам да, мегуфтам, ягон кастинг шава, ман бирам иштирок кунам. Метарзим ки оли сум меган, фаҳмидӣ, намерафтам. Хеле ки гарани ҳавасу орзу аяму кӯдакӣ будак да. Барои чи савола додам? Барое ки ман, мақсад, якчанд серияи Мирзоро съёмка кардагиам, бигӯем, ай 99% актёрои кинора қатъи шумо осонтар буд съёмка кардан, то шо уже медонистед чӣ хел гап занен ё се чор бор повтор набуд. В общем, таланти хуб доштем. Раҳмат. Акай Алиҷон, чӣ хеле ба ҳама маълум аст, шумо қатъи Рамазон Ралик ва Наврӯз Навик МС, бигӯем, риштаи дӯстӣ доре, бародарӣ доре. Барои шуморо Ралик наздика ё ки Навик МС? Ҳозиражда ё ки чӣ хеле? В общем. Хеле да, Шерҷон, Ралик буд, слишком наздик буд, фаҳмидӣ, конкретный братишка, додар будак да. Ма уда ака будам, омада додар, муддати чанд сол, фаҳмидӣ, гарани наздик будем, любой ҷо яҷоя исуса ҳардаш баро будана. Ралик мада гарани додари сахт буд. Ҳамхе ба мурури замон озиражда Ралик, мисол, не мара занг мезана, не даже дар Инстаграм навистагимш ответ додаги нест. Чиз мада сахт расидагиай, слишком. Хондагиай не? Хондагиай, хондагиай, ответ додаги нестай, фаҳмидӣ. Вақте ман дар Москва будам, канали аккаунти нав гирифтанада, баъд чақчақ кам хатиш гуфтам, ман омаданим, хайр, Ралик братишка, гуфт, гап нест, ака. Шояд надида боша. Хондагиай мегум, хондагиай, ям қадар навистагиам, и харабдон дар телефон чанд қа мешава, навистагиам, хонд Ралик, ответ надод. Ҳамун ҷа мада гарани сахт расид. Дигар не озиро не занг мезанад, не алоқа, не менависад, не ҳичи. Хай, ман дар ягон нияти ҳичи надорам, худо хай, любой хе пешравӣ шавум, додар буд як вақт. Ҳозираҷа навигмада қарибаи наздикай, дӯстай, рафиқай, ҳар рӯз почти қатимай. Фаҳмо, шумо трекҳои, бигӯем, любой каса гӯш мекунед, биё нагла, бигӯем, ғамзадарам, нигерам, любой ча. Любой ша. О, мақсад, шумо любой нафара гӯш мекунед. Бисёртар трекҳои Навик, Ралик, Карлеон, ин се нафар кадом дар шумо маъқуланд? Якумай Карлеон маъқулай, дуюмай Навик маъқулай, сеюм Ралик. Кадом треки Карлеона бисёртар, бигӯем, гӯш мекунед? Трекҳои Карлеона, ҳамун трекҳои лирика мегӯянд, ҳамун трекҳоша бисёр гӯш мекунам. Хай, бисёртар 2055 гӯш мекунам, забор симхора бисёртар гӯш мекунам. 2055 любой кас. Панамерара гӯш мекунам бисёр. Бо чира ромиз гӯш мекунем, Филиппина гӯш мекунем. Трекҳои зур, мошини бисёр дорам, ҳамвора ҳамаша. Навика, Навикам ҳами қатори Карлеон, бигем, гӯш мекунам. Навикам гарани гӯш мекунам, ҳамаи трекоша қариб, ғайраи дис пис научизош, ҳамаи трекоша гӯш. Карлеона нигоҳ карде, на? Да, конечно, да, конечно. Кит капша. Китаец капитана. Як 90, 95 фоизи одамо, мақсад, дисс дар барон қабул кардагиян ва ҳамин чиз аз нигоҳи шумо чӣ хелай? Треки Карлеон, то есть дисс дар барон буд ё чиз маслиҳат қатишдагия? В общем, ҳамин ситуатсияро шумо чӣ хел мебинед?